ин навбат ҷаласаи ситоди шаҳрӣ оид ба пешгирӣ аз интиқол ва паҳншавии бемории сироятии COVID-19 дар шаҳри Душанбе дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Садриддини Айнӣ доир гардид. Дар ҷаласаи мазкур роҳбарият ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва роҳбарону масъулони сохторҳои марбутаи шаҳриву ноҳиявӣ иштирок доштанд. тавре таъкид гардид вақтҳои охир сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе нисбат ба саломатии худ ва атрофиён фориғбол гардида дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, маконҳои серодам, бозору марказҳои савдо, боғу гулгашт ва нақлиёти ҷамъиятӣ аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода намебаранд ки ин амал дар вазъияти хуруҷи мавҷи навбатии бемории сироятии коронавируси COVID-19 хатарафзо мебошад. ҳамчунин зимни суханронии намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз он изҳори нигаронӣ карда шуд ки гашту гузори мардум дар ҳудуди пойтахт бениқоб ва риоя накардани фосилаи иҷтимоӣ сурат мегирад ки ин боиси бештар авҷ гирифтани бемории сироятии COVID-19 мегардад. дар ин доира ба масъулин супориш дода шуд ки корҳои фаҳмондадиҳиро дар мисоли пӯшидани ниқобҳои муҳофизатӣ, гирифтани ваксинаи зидди бемории сироятии COVID-19 ва риояи гигиенаи шахсиро ҷоннок гардонанд. гурӯҳи кории кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино корҳои иттилоотониро ин навбат дар хиёбони Сино ва кӯчаҳои ҳамшафати он гузарониданд. тавре маълум гардид бештари сокинон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ аз ниқоб истифода намебаранд. инчунин фосилаи иҷтимоиро низ риоя намекунанд ки ин ҳолат дар ин шабу рӯз хатарнок мебошад. ҳангоми бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ аз ҳар нафари рӯбарӯ омада даъват ба амал оварда шуд ки талаботҳои мавҷударо риоя намуда ҳаёти худу атрофиёнро зери хатар нагузоранд. корҳои иттилоотонӣ дар назди марказҳои савдо, кӯчаву роҳравҳо ва ҷойҳои серодам гузаронида шуданд. дар баробари тақсими ниқобҳои муҳофизатӣ аз сокинон даъват шуд ки ҳангоми баромадан аз хона ва ё рафтан ба бозор, ҳамчунин ҳангоми истифодаи нақлиёти ҷамъиятӣ эҳтиёткориро пеша карда қоидаҳои гигиенаи шахсиро риоя кунанд. ҳамчунин корҳои фаҳмондадиҳиро намояндагони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино дар назди маркази саломатии шаҳрии рақами 2 гузарониданд. тавре маълум гардид дар маркази мазкур ваксинагирии сокинон хуб ҷараён дорад. сокинони ҳудуди хизматрасонии маркази саломатии шаҳрии рақами 2 масъулият ҳис карда барои солимии худу наздикон ваксинаро қабул карда истодаанд. корҳои иттилоотонӣ миёни аҳолӣ аз ҷониби масъулин идома дорад. дар ин баробар сокинонро мебояд масъулият ҳис карда дар ин самт бетараф набошанд.